раёсати донишгоҳи технологияи Тоҷикистон зимни натиҷагирӣ аз фаъолияти 6 моҳаи аввали соли 2024 иттилоъ доданд, ки аз ҷониби ҳайати устодону профессорон 3 китоби дарсӣ, 19 дастури таълимӣ, 60 дастури методӣ ва дар маҷмӯъ 82 адад дастури таълимии методӣ ба чоп расиданд. таъминоти ихтисосҳо бо дастурҳои таълимию методӣ бошад 70%-ро ташкил медиҳад. дар идомаи нишасти хабарӣ иброз доштанд, ки 27 сентябри соли 2022 донишгоҳи технологияи Тоҷикистон дар рейтинги байналмилалии миёни донишгоҳҳои Авроосиё ҷойи ифтихориро соҳиб шуда ба чоргонаи донишгоҳи бонуфузи Авроосиё шомил гардидааст. ҳамчунин донишгоҳ бо ҷоизаи бонуфузи ситораи сифати рейтинги байналмилалии муассисаҳои таҳсилоти олии донишгоҳи Авроосиёӣ сарфароз гардидааст. масъулин таъкид доштанд, ки дар нимсолаи аввали соли 2024 аз ҷониби Комиссияи Олии Аттестатсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон 2 нафар бо дипломи дараҷаи доктори илм, 5 нафар бо дипломи номзади илм ва доктори PhD, 1 нафар бо унвони илмии профессор ва 8 нафар бо унвони илмии доцент сарфароз гардонида шуданд. инчунин дар 6 моҳи соли 2024 ҳайати омӯзгорон ба гирифтани 5 патент оид ба ихтироот ва 4 натиҷаи мусбат оид ба гирифтани патенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ноил гардиданд. Муҳаммад Иқболи Абдулмаҷид, Асадуллои Қурбон, Душанбе, Хабар.